тамошобинони азиз, дар инҷа ма заказ кардам питсаи бе колбасаву бе вай ба гӯшти мурғу ба сабзавот, помидору бодирингу овуши. Аниқтарш ки бачаам да занг задам, гуфтам бачаҷон яду питсаи ба мазза тайёр кунен, баъд омадануда гирифта биё. Агар ки бо аниқтарш боша, бачаи ма худаш поварай, онам хеле ҷойи питсада ва ҷойи суши роллида кор мекуна. Мода боша соат 1:30-2 шабай пешаи омаданаш занг задам, гуфтам ки бачаҷон яду питсаи ба мазза тайёр карда гирифта биё ки очак да ними шав гӯш намондай. Инам хеле хай дӯстони азиз, овард озиргар макак монда шудагия бечора бача рафт хоравӣ, ма боша чой мондам, ҳози адатаиша мехӯрам, мерам хоб мерам. Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, хуш омадем ба канали оилавии мо. Умедворам ҳаматон сиҳат саломат ҳастен. Шукронаи Аллоҳ ки мо ҳам хай хуб ҳастем. Чӣ хеле ки гуфта будам касал будем, ҳозирам касалму хай ҳамеҷдам шукр мекунем худоҷон аи бад накуна. Намедонам ҳамин последни ним соли охир ҳамин касал бисёр моро касал нағз дидай, ҳеҷ ай касалӣ намебурам. Хай худованд мегӯям ки аида бад накуна, бо ҳамеҷдам шукр мекунам укол кардистем. Дар инҷа ма камтар завтрак тайёр кардам. Инҷа шавҳарам катӣ мешинем, завтрак мекунем. Ҳам хел хостанд ки колбасаро камтар жарид кунем, асосан мо жарид намекунем, намедонам чита шуда чӣ хел шуда хостанд ки дамхел жарид кунем ша. Намхел дӯстони азиз, чӣ хеле ки мегӯям ки охирон ним соли охир фақат касалам, навъа як касалсоз мешавам ки бо як касали дига ҳамхел фикр мекунам ки беҳад намедонам дар ҳамин Россия ё ки иммунитет паст мешава, барое ки ма 7-8 сол шуда ҳамин Россияём. Дар мобайн як бор Тоҷикистон рафтам, як 4 сол пеш рафта будам, баъд 1.5 моҳ истода омадагиам. Ҳамон вақтам вақте ки рафтам 1.5 моҳ истодам, фақат касал шудагиам дар ҳамонҷа. Намедонам резки климат алиш мешава, вақте ай самолёт мефурам сразу хел касал мешам то омаданма. Инҷа мебиём, инҷа дабо нағз ҳис мекунам худма. Инам хел барамон фикр кардистам ки мумкин ки ҳамин иммунитет слаб шавад дар ҳамин Россия. Чӣ хела мо серавно одамое ки дар Тоҷикистон калон шудагием, серавно иммунитетмон дига хела дар инҷа мегӯям ки бисёр бести хеле слаб мешидай одам. Ин фикри ма ҳай. Инҷа ма дӯстони азиз ордбирён тайёр кардистам барои худам, кӯдако. Хел инакда ордбирён мекунем, а тем более ҳозир вақте ки сулфаем хел мефора ордбирёни туну каки ва бо равғани зағир. Ростиш ордбирёни бо равғани зағира ма ёд надорам кай хӯрдагим охирон бор. Хела шид ба фикрам ки 15 сол пеш очам карда буд вақти баъди таваллуд карданам. Хел ордбирёни бо равғани зағир мекард. Инҷа дамо камтаран хел равғани зағира ширин кардаму ордбирён да ҳозирам хел якҷоя кардистам. Беҳад буш мефорам, хел буш ба мазза айда. анам хел дӯстони азизи ордбирёни баро равғани зағира мезаниву дига дам намезанӣ. Агар ки хунукӣ дошта боша одам, тим боле фоида мекунад.
زارم سخن سر میکنی یا نه بیگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه بیگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه بیگشتم در غریبی ها تو باور میکنی یا نه سخنهای تو در گوشم همه مهری تو در یادم سخنهای تو در گوشم همه مهری تو در یادم کی بی مادر همه خوار است تو باور میکنی یا نه کی بی مادر همه خوار است تو باور میکنی یا نه ای مادری زارم سخن سر میکنی یا نه тамошобинони азиз, мо омадем стоматологда. Ма бачаи майдакима овардам. Ода бегуни ай соати 6:30 ай саади гирифтам шаву овардамша стоматологда. Чанд рӯз буд ки дандонаш ғам медод. Мо аллакай дуромадем, ози буромадем, хона рафтестем. Ҳамхе ганда гизалаем, ҳамхе ганда ами девонаш дистам чиба ки кӯдак намондак. Даже намонд ки духтур як борак даҳанша амхе кушоя бинада, амхе ду даста қапидай даҳанша пӯшондай, намемона ки духтур як бор бина. Гизалаш дистам ки уже сеюм бора амхе мекна. Аввал пешаки да хона гуфтамаш аминҷон ғам наметӣ, духтур мемонӣ ки бина. Ана дар намекна, ҳичи дар намекна, ҳичи намефаҳмӣ. Ҳо мега ана иҷа овардем, анам хе кард, намонд, гурех рафт, қапидамша овардам, амиқа гуфтам, зора кардам, чӣ кардам. Бесполезна, серавно намемона. Духтур баъд хеле маменда нигоҳ намекунанд. Духтур гуфт ки раве наркоз қатиличени кунен дандонои ира. Анам хе дӯстони азиз, ростиш чӣ ба ёдам омад? Худам вақте ки майда будам, намедонам чӣ касал шуда будам. Ами очамара бурдак духтур, баъд гуфтанд ки анализ мегирем. Анализа мегиранд, ай венама ганда метарсидам. Ай ами вена хун додана сахт метарсидам. Ҳамон вақт марам намондагӣ будам да, очама ғам додагӣ будам. Се каса, сета духтур қапидан, ман натонистам қапида ки ай венаи ма хун гирам. Очама бечора гирифт, бурдак ма хона, пагаиш баъд акам қатъи уже намеша никуда ниденишса. Бурдак ма поликлиникада қапи дастма хуш шуруак мурда шиштаму анализ споридам. Анам хе дӯстони азиз, ҳамин чиз ба ёдам зад озир. Это иглушки. Мёртвые. Их стоят надо вот так. Сейчас я вам покажу. Тамошобинони азиз, даиҷа боша кӯдако ёлкара бировардан, соска дистиян. Чанд рӯз шуда буд мегуфтам ки ёлкара бироверем монем дига. Ман хе касал на ёлка мефурам, на ягон чизи дига. Ози боша ина ҳамаша бировардиян, худшон соска дистиян. Хай яку ёлкарам барои ҳами хурсандӣ кӯдако да, агар не хел соли бо хеле гапҳо мешавад ки ёлка аймон нестай, и праздник аймон нестай. Хай яку ба ёлка мондан мо ай худо дур намекунем ки худмона ай динмон мисол худмона дур накадаем, не ки ёлкара ки мондем маънои вай надорад ки мо мисол таъзим кунем да и ёлка худ мисол вай, не ки хай ами барои кӯдако да интерес най. Яблочки. Масалан
хай нами игрушкое ки барои Ба ҳама ёлка яблочкиро фарз дар кардем кашол ёлка мекунӣ. набошад дар ягон чизи дигаам хел Хеле безвуд мешавад. мисол кашолш мекунӣ хушрӯ мешава барои хона мисол зеб метиҳа хушрӯ мешава хай кӯдакода интересна хай и фикри ма буд гуфтум то на хай А что здесь было раньше? Что здесь было раньше? ҳами ёлка местад тев навайшам Потом я вот этой картой зажигаю. надара Ой. Давай. Раз, два, три. Готовы? Вперед. Ёлка, и чормағзака муҳаммадҷон тайёр карда буд саъдикда инаи фонари ки пешда ирам тайёр кардак дар мактабшон игрушкои бумажнира муҳаммадҷон худаш тайёр карда баъд хост ки ёлкада кашол кунем Раз, два, три, ёлочка, горишка. Она героик какой-то. ҷабиё момо тамошобинони азиз хай мо анамхел ёлкачамона соз кардему дар болои ҳамон компютерни столи як тарафа мондем ки кӯдако арӯз нарасану ҳам розеткада наздикай удобна шабона бошад ранги светилни кор мекунам хай намихел ёлкачамона соз кардем ба фикри ма ки хушрӯак шид кӯдакоам хурсанд шиданд дӯстони азиз дар ҳаминҷа видеои ма ба охир мерасад то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед хайр